Хуб, дуруд, арз, калом, эҳтиромот, ҳамватанои азиз, бародарои бениҳоят гиромӣ ва олиқадр. Умедворам, ки якояки шумо хуб, сиҳат, саломат ва сарбаландӣ ҳам дошта бошед. Ана имрӯза суҳбати мо каме дар бораи ҳамун ҳаёт, зиндагӣ мешавад, бигем. Ва албатта, ки дар раванди сухан шумо метавонед саволҳои худтонро бинависед ва агар ки барои шумо чизе ки бигем як фоида биёрад, суханҳо, гуфтаҳо, аз ин чизе шумо пайдо карда битонед, албатта мо хушҳол мешавем. Яъне ман бисёр мутолиаи таърих мекунам, ҷустуҷӯи таърих, пайдоишҳо, нобудшавиҳо ва бигем ки созишҳо, носозишҳо, умуман бигем ки дар ин масъала ман тамоми рӯзи хидмат сари ҳамин масъалаҳо мегзаронам. Албатта ки як сол чор фасл дорад, яъне баҳор, тобистон, тирамоҳ ва замистон. Дар замистон дигар куллагӣ мембарад. Ва ман мушоҳида кардам аз ҳамин мутолиаи таърихҳо, яъне як аср ҳам низ мисли як сол чор фасл доштааст. Як аср, 100 сол ҳам, яъне ба 25 солӣ бигем ки тақсим мешидааст. Ҳамин чор фасл мешидааст як аср. Ва як умри инсонам низ ба чор фасл тақсим мешидааст. Ман ҳамин чизҳоро ҳамон аз мутолиаҳо хулосабарорӣ кардам. Ва дар ҳамин масъала хостам каме суҳбат кунем, агар барои шумо фоиданок боша ва аз тонен чизе барои худ пайдо карда гирифта, хулосабарорӣ карда, бисёр бигем хуб мешавад. Агар ки нафаҳмиденам, ба ҳар ҳол ҳеҷ гап надорад. Аз шумо бигем ки дастгириам, поддержкаи шумо чи аст? Яъне ҳамон дастгирӣ кардани бигем канал ҳаст банда. Ман албатта ки аз ин пулам кор намекунам. Ман бигӯям ки ман аз ин пул кор мекунам, аз блогерӣ пул кор мекунам ё аз куҷое ман реклама мегираму чизеро реклама мекунам, аз унҷо ман маблағ мегирам. Не, албатта ки ҳар коре ки мо мекунем барои ояндаи ин сарзамин ва ояндаи бигем ки ҳамин халқҳо. Ҳар як давлатдорӣ низ чор фасл доштааст. Ҳамаи чиз чор фасл қатӣ бигем ки анҷом меёфтааст. Агар ки мо шумода мисол гирем, мисол биёрем, СССР. СССР чор фасли худша гузаронд ва шикаст хӯрд. Яъне бибинед, аввалин бигем ки ҷанги ҷанҷол, барқароркунӣ, гуруснагиҳо, ташнагиҳо, баъд аз ӯ сохтанҳо, сохтумонҳо, шикамсериҳо, рақсу бозиҳо, баъд аз ӯ боз бигем харобиҳо ва бигем ҳам. Ҳамчуноне ки инсон таваллуд мешавад, кӯдак аст, яъне кӯдакӣ як фасл ҳаст ва ҷавонӣ як фасл ҳаст ва аз он ҷумла бигем ки ба балоғат мерасӣ ва то ҳамон синни соли муайян бигем як фасли дигар ҳаст. Баъд аз ӯ бигем қувваи корит ки буд мешавад, баъд аз ӯ қувваи хазонит меояд. Яъне дигар бигем фасли дигар мешавад ӯ тарафаш то тамом шиданта. Ҳамчуноне ки гуфтем, ки як аср низ чор фасл доштааст, ман ира зиёд дар таърихҳо ҳамон нигоҳ карда омадам. Агар ки мо ҳамон фаслҳоро пайгирӣ карда битонем, мисли ҳамон деҳқон мешем да, яъне вақти кориши ҳосили худмона медонем, ки чӣ бикорем ва чӣ мегирем аз ӯ чиз. Агар ки мо фасли худмона ки гузарондем, баъд аз ӯ дигар мо ҳосил гирифта наметонем. Яъне айнан умри мо ҳам ҳамин аст. Мисол, айни ҳол ки мо тавоноии ҷавони тағйир кардани чизе дорем, агар ки ин фасла гузарондем, баъд аз ӯ дигар фақат ҳамо очки мемонем дар чишмомону як галстуки дигара мебандему худомона элита мегирему мегардем. Баъд ҳами конференсия ба конференсия гуфтиам гапо ана гап зада. Барои чӣ? Барое ки мо фасломона гузарондем. Баъд фасли хазонимон ки омад, ҳамун конференсияам рафта наметонем, дигар ҳамин хел мешавад. Баъд аз ӯ дигар ба каси дигарҳо кор мекунем. Кадоми пул бита, мерай конференсия, ҳотелат мегира, конференсия. Яъне хеле ҳолатҳоро мо бисёр мушоҳидаам кардем, ки мисол гирем, одаморо мегиранд, меоранд ба конференсия ва барои ӯ гостиницаву хурду хӯроку раҳпулиёшона платить мекунанд. Хотири чӣ? Хотири оне ки бигем, ки як гап зана, як чи бига, пуштибонӣ куна, гап зана, кам будира. Ҳам хел аст. Айни замон, аз мушоҳидаи ман, замони ҳамун нефт, газ, ҳамин нефт, бензин, солярка ва ҳамин чизо ба поён расида истодааст. Яъне ин ҳамон пики худша уже зиндагӣ кард, баъд аз ин хазон шида истодааст. Агар шумо мушоҳида кунед, ҳозир бигем, ки замони энергетика, яъне қувваи барқ, электрикӣ, век электрикӣ омада истодааст. Яъне қувваи электрика қатъӣ, бигем, ки дальше кору бор мешавад. Айни ҳол, бигем, қувваи электрика аввал пайдо буд, касе дар кор набуд, интерес надоштан. Оста оста, оста оста, оста оста омад. Ҳозир, бигем, ҳамун ҷавонии электрикӣ омада истодааст, ҳамун қувваи кории электрик омада истодааст. Яъне баъд аз ин, баъд як чанд солаҳо баъд, шояд 5 сол, 10 сол, 15 сол ё 20 сол баъд, бигем, ки дигар дунё тамоми дигар чизота метавонӣ ба электрики, дигар, аз он ҷумла мошина, дигара, дигара. Ман фикр кунам, ки оянда дигар самолёту дигар ин чизҳоро аз қувваи электрикӣ истифода мебаранд. Яъне имрӯз ин нишонаҳо ҳаст, яъне дрон мегӯянд ё ки чизҳои, бигем, хурди як одам менишастагӣ, тақрибан 20 дақиқа парвоз мекунад ё 25 дақиқа парвоз мекунад, бо қувваи барқ ҳаст. Албатта, ин чизҳоро, яъне, мо мушоҳида карда истодем. Албатта, ки шояд 10 сол, 15 сол баъд, бигем, ки инам ҳамун пики худда бирава, бираса ва ин асри меомадагӣ шояд асри электрик шава, яъне электрикӣ шава. Тамоми инсонҳо дигар ниёз, яъне ин чизам як қимати болои худша пайдо кунад ва давлатҳое, ки аз ин чизҳо, бигем, айни ҳол коркард мекунанд, мегиранд ин чизҳоро, аз он ҷумла Тоҷикистон ё дигар ҷойҳо, бигем, хеле як давлатҳое, бигем, ки бозам бою ва, бигем, мисли Дубай, Қатар ва ғайраҳо, бигем, ки шояд доранда ҳам шаванд. Яъне аз ин лиҳоз қувваи электрикӣ, аз он ҷумла худи, бигем, ҳукуматдории Эмомалӣ Раҳмона. Яъне баъзе ҳамон ҳукуматдориҳо зуд зуд ҳамун чор фаслша, бигем, чор фасла кӯтоҳ кӯтоҳ мегузаронад. Як чанд сол ҷавониш аст, чанд сол миёна, чанд сол қувваиш аст, баъд аз ӯ, бигем, хазониш меояд. Ин чизҳо ҳаме ҳар як сиёсата агар нигоҳ кунӣ ё ҳар як чиза нигоҳ кунӣ, айнан ҳамин хел мешавад. Яъне ҳамо ҷавонӣ дорад. Баъд аз ӯ, бигем, кӯдакӣ, ҷавонӣ ва, бигем, қувваӣ, баъд аз ӯ пирӣ. Ва ҳамин чор фасла баъзе ҳукуматҳо тез мегзаранд, яъне зуд, мисли агар ҳайвонҳоро нигоҳ кунем, баъзе паррандаҳо чӯҷа мемонад, дар чанд рӯз, бигем, ки ӯ чӯҷа калон мешавад, пат мебурорад, 2 ҳафтада парвоз мекунад, меравад. Яъне ки дар 2 ҳафта кӯдакиша, яъне баъзе паррандаҳо дар 2 ҳафта, 15 рӯзда уже мепара, меравад. Ана ки, бигем, баъзе ҳайвонҳоро бибинен ё инсона бибинен, агар мисол гирем, кӯдакиш дер мегзара ва, бигем, то ҷавонӣ шидан, яъне умраш дароз аст, дер мегзарад. Баъзе чизо умраш дароз аст, баъзе чизо бисёр кӯтоҳ мешавад. Аз он ҷумла 70 сол СССР умр дид. Дар ҳамин 70 сол чор фасли худша гузаронд, чор фасл. Эмомалӣ Раҳмон имрӯз дорад дар 33 соли ҳукуматдориш уже чорум фаслда омад расид. Яъне айни ҳол қарор дора Эмомалӣ Раҳмона ҳукуматаш дар фасли чорум, яъне фасли сеюм, фасли сеюм, яъне хазонрезӣ аст, яъне харобшавии ҳукумат рафта истодааст. Гарчанд мо бибинем, ҳазор рекламаҳо кардестанд, кӯшиш кардестанд, намедонам, барои таъриф, тавсияи Тоҷикистон кӯшиш. Ай Эронам блогерҳоро оварда истоданд. Дар куҷо як блогер буд? Имрӯз худи ҳукумат дигар фақат ниёз ба блогер дорад, мефаҳмед, амира? Ниёз ба блогер дорад, ки ӯ блогер ягон таъсир ба экономика ё, намедонам, ба пешравии ин кишвар расонда наметавонад ё ки қапида истодани ҳукумати Эмомалӣ Раҳмон нест. Ӯ блогер ягон таъсир расонда наметавонад. Барои чӣ? Барои ки чётко, ясно программаи сиёсӣ аст ва барномаи сиёсӣ аст ва барномаи давлатҳо аст. Ҳеҷ вақт намешавад, ки мо як блогера биёрем, Тоҷикистонро таъриф кунад, ба таърифи дурӯғ ё, намедонам, ба як гапи чиз ин ҳукумат пеш барад. Мо ҳеҷ вақт наметавонем аз Эрон ё аз як ҷоя блогера бигирем, биёрем: «Баҳ, баҳ, баҳ, ҷунам ҳастӣ, Тоҷикистон, ту ҷунам ҳастӣ, мо форс ҳастем, забонамон як аст». Ин як афсонаи беш нест. Агар ки шумо форс бошен, ин қадар қадри форс бидонен, ӯ афғоное ки форсҳо ҳастанд, дар Эрон мераванд, ӯ қадар хору залил намекунед. Имрӯз агар урус, агар тоҷика як аҳвол дохта бошад, дар Эрон эронӣ афғона дар як аҳвол дохтагӣ аст. Яъне ҳамин аҳвол аст. Мо ҳазорҳо наворҳоро худтонам мушоҳида кардем. Яъне ин чи аст? Ин берун аз як, намедонам, хок пошидани чашми инсонҳо дигари чизе нест, ки имрӯз фақат, бигем, ниёз ба ҳамун таъриф, тавсияи блогер мондагӣ аст, ки ӯ блогер ҳеҷ як, бигем, ки ягон беғарз аз нами пул кор кардани худаш ягон интереси дига дар ягон ҷо надорад. Ой, намиҷа бия, як навор куна, як кор куна, бигем, ки ӯро обунааш зиёд шава. Бигем, агар, намедонам, як 300 000, 500 000 обуна аз Эрон дошта боша, меояд, фардошта дар Тоҷикистон бо 200, 300 000 дига аз Тоҷикистон обуна мешавад. Худое накунад, агар дар як ҷо бигӯяд, ки инамиҷа президент иштибоҳ кард, бигӯ агар, тамом, тамоми Тоҷикистон мебирояд: «Ту душман, ту хоини миллат, ту ватанфурӯш, мо туро овардем, нон додем, об додем, ту бо хести ватани моро ганда кардӣ, ту и кардӣ, ӯ кардӣ». Боз ҳамин, бигем, ки ҳамон сафсатҳои беши дигар нест, ки аз он ҷумла худи ин туҳматҳо, ин буҳтонҳо дар фарзандҳои сарзамин таваллуд шида, калон шидагӣ, ки имрӯз мехоҳанд Тоҷикистонро тағйир бидиҳанд. Яъне ин кӯҳна шид, сиёсат наметавонад дигар, яъне оқибаташ, яъне поёни ин ватан номаълум аст, чӣ мешавад, яъне куҷо меравад, номаълум аст. Барои замина дар Хитоям аренда дода истодааст 100 солу, 200 солу, 500 сол. Ин тараф дар дигар давлатҳо ҳам дода истодааст, дар Қирғизам дода истодааст. Хоб, фардо агар Афғонистонам, намедонам, як порча замин дига талаб куна, маҷбур аст бибурора бита. Оли бас фардои дига Ҷиргатола талаб куна агар. Қирғизистон, бигем ки, ниқ нагуфта мебирора мета, бе ягон мушкилӣ, бигем, мебирора мета, мега: «Урусҳои харитаро неправильно тақсим кардаги аст, Ҷиргатолиҷа замини мо буд», ва, бигем, бе ягон малол, бигем ки, мегардона мета. Барои чӣ? Барои он ки ино танҳо дигар ҳамон давраи охири худшона кӯшиш мекунанд, ки биқапанд. Ва ҳамчунон СССР ҳам низ ҳамин хел қапид, кӯшиш кард, бигем ки, нашид. Аз он ҷумла худи ҳамин нефтомагнатҳо, дигарҳо, и электромобилҳо чанд солҳо пеш биромада буд. Яъне ин чизи нав нест, ки бо қувваи барқ истифода бурдани техника, технология. Аммо мутаассифона, бигем ки, ҳамон нефтомагнатҳо меҷиқиданд ин чизоро, максимально кӯшиш мекарданд, ки ход натан, раҳ натан. Давлатҳо да пул медоданд, ҳамхели инсонҳоро, бигем ки, тӯҳмат карда зиндон мекарданд ё намедонам, як кор мекиштанаш. Хулас, ҳамин аҳвол буд. Аммо оҳиста, оҳиста, оҳиста дигар ҳамун чизам қувва накард, ки беста. Як чизе ки биромадан гирифт, ӯро қувва карда намешавад, пеши раша гирифта. Аз он ҷумла имрӯза Тоҷикистон максимум кӯшиш кардааст, падарора бара, модарора бара, занора бара, гудакора бара, маҳкам куна, азият бита. Яъне ҳамаи кӯшиша карда истодааст, ҳамаи кӯшиша болои мардум карда истодааст, ки мардум хомӯш бестад. Аммо рӯз то рӯз, агар шумо назар кунед ва бибинед, яъне рӯз то рӯз дигари хаста шида истодааст, дигар тавоноӣ надорад, ки, бигем. Барои чӣ? Барое ки мебиромадаги инсон, норозӣ мешидаги инсон дигар як одаму ду одам нест, дигар 10 одаму 100 одам нест, ки инора бари оилаоша бари маҳкам куниву инора бикшиву бидиздиву ва, бигем ки, бугӯй ки ина ман дигарош хомӯш беста. Не, оҳиста, оҳиста ин чиз афзудан мегирад, зиёд шидан мегирад. Шояд 5 соли дига ин корра бикунӣ, шояд 10 соли дига ин корра бикунӣ, шояд 20 соли дига ин корра бикунӣ. Яъне ин муҳим нест, ки ту чанд сол мекунӣ. Аммо ин волна ра, Эмомалӣ Раҳмон, ту бояд чётко бидонӣ, ки қапида наметавонӣ. Яъне оқибаташ не вой бар ҳолат мешидагӣ, яъне худи сари шумо ва, бигем ки, ҳамон атрофиётон меояд, аз он ҷумла депутатҳо ва ғайраҳо. Яъне ин қадар ин мардум овардагӣ ҳастен, ӯ рӯзо дигар аз худтон гила аз худтон бикунед. Яъне дигар касе ин мардума пеши раша гирифта намедонам, эй накы, яъне ин қадар инсонҳое ки, бигем, бегуноҳ зиндон шидан ва, бигем, бегуноҳ қатл шидан, бе ҳичӣ, барое ки шумо хостен просто ҳукумата биқапен, бестен. Ва ин афсонаҳое ки шумо мегӯед, ки шумо набошен, ҳукумат намешава, намедонам, давлат намешава, давлат хотириам Эмомалӣ қапидааст, ин афсона ҳаст, ин афсона ҳаст. Бе шумо ҳам давлат мешава, бе мо ҳам давлат мешава, бе дигарҳо ҳам давлат мешава. Агар ки халқ боша, давлат мешава. Чандин солҳо заден, кӯшиш карден, бигем ки, ҳамон мардуми Бадахшон, ҳамина мисол гирем, ҳамон хомӯш кунен ва фуромӯш куна аслияти худа, наслияти худа фуромӯш куна, забони худа фуромӯш куна. Кӯшиш карден болош чанд қадар, 33 сол мешава, қариб 30 сол мешава, кӯшиш дорем. Аммо бар ҷое ки, бигем, ҳал шава ин масъала, баръакс ин қадар афзуд, ки ҳар як лидероша киштем. Чанд лидере биромад, киштем, чанд ҷавоне биромад, киштем, бераҳмона киштенаш. Яъне хиёл кардем, ки ин мардума ба тарсондану ба киштану ба қатл кардан хомӯш мекунем. Албатта ки не. Яке аз иштибоҳҳои худи СССРам, ки умраш зуд тамом шид, айнан ҳамин чизҳо буд. Инамин кушторҳо буд, инамин қатлҳо буд, инамин переселение ҳо буд, инами, бигем ки, ноадолатона, намедонам, миллатсозиҳо буд. Заминҳоро тақсим карда ба мардум барои манфиати худша фикр кард ва, бигем, мактабҳо сохту кӯшиш карда, ки, бигем, ҳамон ҳози агар Эмомалӣ Раҳмон ё ва ғайраҳоро агар ҳамаша бигирем, ҳамон нони СССР қати калон шидан, хӯрдан, бигем, бепул хондан, институту дигар дигар ҷоҳоро, ки имрӯз ҳастанд. Бо ном депутата дигар дигар дар Тоҷикистон қарор доранд, не ки ҳамаи ҳамоно бибинем, боз бигем, зиддиятӣ ба ҳамон СССР мекунанд. Гарчанд бигем, яъне рад мекунанд, коммунист будани худшона рад мекунанд. Имрӯз мегӯям, мо коммунист нестем. Набошад, нони коммунист қати калон шидан ва мактаби коммунист хондан, бепул бигем, пули коммунист қати калон шидан, пули ҳамаи ҳамин чиз, ё тоза коммунистанд, аммо бибинед, рад мекунанд, мегӯянд, мо коммунист нестем, мо демократем, халос. Барои ҳамин бигем, ки ин масъала, бигем, ки ҳамон хатогие, ки Сталин кард, бигем, ҳамин рӯзда овард. Имрӯза агар бибинем, объединённый Аврупоро агар мо бибинем, яъне сари чӣ ино якҷо шидагӣ ҳастанд? Ино кадоме инора ғасб карда гирифта, кушта, одамои хича мондагӣ аст? Не, сари дӯстида, сари хубида. Ҳама вақт хуба умраш дароз мешавад. Яъне як ҳукумати хуб умри дароз дорад, як, намедонам, сохтори хуб умри дароз дорад. Ва баъд, бале, ба баъдӣ метавонӣ, ки камтарак болои зулм қатъӣ, бигем, ҳамун чӣ кунӣ, аммо он инсоное, ки даст ба пеш ҳастанд, он инсоное, ки лесак ҳастанд, ё намедонам, он инсоное, ки ҳозир медуроянд, пишти шуморо мегиранд, моро ҳақорат мекунанд, фардо агар шумо бишканед ку, фардо ино шуморо ҳақорат мекунанд. Барои ҳамо зулм дурандароз намеравад. Ҳамин СССР ба зулм сохта шид, ба шиканҷа, ба зулм, ба қатлу куштор. Тамоми инсонҳоро, адибу олимоша аз байн бурданд, номҳоро алиш карданд, дилхоҳи худшона монданд: тоҷик, қазоқ, қирғиз, узбек, дилхоҳи худшона монданд. Ҳар яктаи ҳамин номҳо, бовар кунед, маънои хуб надорад. Казақ, яъне қазоқ ки аст? Яъне кира мегуфтанд қазоқ? Яъне ҳамон замони худашда, ози бандит бигем, ӯ замонда қазоқ мегуфтанд, яъне казакӣ мегуфтанд. Меомад, мезад, мекушт, медиздид, мерафт. Яъне тоҷик, тозӣ ки аст? Араб гуфтаги ном. Ҳама ёдаку кличкара ном кард, дод, ва ино доранд қабул кардан барои худшон. Мефаҳмед, ино барои худшон қабул кардан, худошона ҳамин номда қабул кардан. Кличка да я номҳои хуб нест, мефаҳмед? Представить кунед, ози террорист гуфтаги калима як калимаи бад аст, хел аст. Ва баъди чанд сол як миллат бо номи террорист пайдо шавад. Миллати чи аст? Миллатам террорист. Мефаҳмед, намера? Ё дузд калимаи бад аст. Баъди чанд сол як миллат пайдо шавад, миллати ма дуздай буда. Мефаҳмед, намера? Ё гадо, қалбанда хуб нест. Чанд сол баъд миллати чи, миллатам гадо буда. Яъне намхе кличкаҳои нохуб да овард, миллат сохт, як гапҳои нохуб, чизое, ки Осиёи Миёна, хиди ҳамин Осиёи Миёна дар ин чизо ба нафрат нигоҳ мекарданд, хиди халқиятҳо. Аммо ҳамин номҳоро овард, миллат сохт аз ҳамин номҳо. Тамоми инсонҳои донишманд, баақл, бигем, ҳамаро чӣ кор кард? Аз байн бурд. Ва бигем, ки фаслаш буд шид зуд. Аз он ҷумла, бигем, омадани араб ё биё монгол, Тимур, намедонам, дигар дигар, ҳамаи ҳаминро нигоҳ кунед, ҳар якташ ҳамун чор фасли худша зиндагӣ кард. Яъне аввал, бигем, ҳамун омадан, задан, баъд аз ӯ сохтумон кардан, намедонам, илм рушд додан ва ғайра. Баъд аз ӯ, бигем, хазон шиданаш буд ва нобуд шуд. Аз он ҷумла араб хири мардуми Суғда бировардагӣ аз суғдиҳоро. Яъне Суғд гуфтанда имрӯз мо танҳо фақат Ленинобода дар назар дорем, мегӯем Ленин, Суғди худмона, Хуҷанда мегӯем Суғд. Не, Суғд ин мардуми Самарқанд, Бухоро, ино суғдиҳо ҳастанд. Ино форс нестанд, ино суғдиҳо ҳастанд, коренной ино суғдиҳо ҳастанд. Аз он ҷумла мардуми, бигем, вилояти Суғди худмон, ино коренной суғдиҳо ҳастанд, ино форс нестанд. Ино бо омадани араб Ба зулм инора форс кард, инора забоношон аз байн бурд, инора хатошон аз байн бурд, инора фарҳангшон аз байн бурд, инора тамаддуншон аз байн бурд. Инора ана ҳамун замондаам арабо инора ҳамаи донишманд, нависанда ва ғайраш аз байн бурдан ва бигем ки сохтан, инора форс кардан. Сталин омад, форс аз байн бурд, тоҷик кард инора. Калимаи форс аз байн бурд, инора тоҷик кард. Мефаҳмед? Яъне этапно ҳар як чиз ҳамон начало, конец, начало, конец мегӯянд. Дар ин мобайн ду фасли дигар дорад, яъне ҷавонӣ, рушд, баъд аз ӯ хазонӣ. Ҳамин худи ҳамин зиндагии шумо низ чор фасл дорад: кӯдакӣ, ҷавонӣ, айни қувва, оиладорӣ, кор кардан, баъд аз ӯ пирӣ, баъд чорум фаслтон у тараф зимистон, дигар ай баҳор намебироем. Инами хел бигем, ҳамин зиндагӣ худаш аз чор фасл иборат аст ва инами шанси шумо низ ҳамун фаслиш қатъӣ аст. Шанси инқилоби мову шумо низ ҳамон фаслиш қатъӣ аст. Вақти фасли он ки гузашт, тамом, дигар мо дигар хазонрез мешем, яъне хазон тарафи хазон мерем, дигар фоида намекунад. Барои ҳамон айни ҳол мову шумо ин фурсата дорем, яъне инамин фасл фасли инқилоби мову шумо аст ва ин фасла ки мо гузаштем, тамом фасли хазонии мо мешавад. Мову шумо дигар даъво аз инқилобу аз дигар чизҳо накунем. Вақти ҳукумат ҳам ки агар ҳар инсон бисозад, хоҳад ки ҳукумати ӯ дарозтарин ҳукумат бошад, ва ҳамин чор фасла, яъне омадани ӯ дар ҳукумат ва саршавии зиндагии ҳукумат, чӣ хел чӣ сохторҳо месозад, баъд аз ӯ чӣ хел рушд мекунад. Хоҳӣ нахоҳӣ, ҳар як ҳукумат боз хазонрезии хича доштааст. Ман даҳҳо ҳукуматҳое ки аз он ҷумла ҳукумати Сомонӣ ва ғайра ва ғайра ва ғайраҳо, яъне ҳамаи ҳамино бигем, ман пик ва ғалтиданша дошт. Омадани арабам пик ғалтиданша дошт. Худи динора бибинем, пик дошт ки тамоми ҳукумат, давлату дунёву замину замон ба намуд дин идора мешид. Демократия оста оста омад, ура бигем ки чӣ кор кард, ҷиқид, тамом, хазон шид, халос. Ҳозир имрӯз дорад демократия бигем ки пикш аст. Аз он ҷумла коммунизм пики худаш баъд аз ӯ чапа шид. Ҳар як сохтор, ҳар як номо, шоҳигариҳо, намедонам, шоҳҳо, подшогариҳо, ҳамин қиссаи Фиравнам агар нигоҳ кунед, яъне начало, мобайн, пик ки дунёро ларзондагӣ аст, баъд аз ӯ чапашидагӣ аст. Худи бигем, дилхоҳ давлате ки худтон мехоҳен, ӯро дӯст медорен ва мехоҳен бихоненш дар бораш, давлати форсҳо боша, намедонам, давлати туркҳо боша, давлати, намедонам, аврупоиҳо боша, ҳар давлатҳое ки мехоҳед, ҳамонро назар кунен ва бигем ки бихонен ва назар кунен, пайдоиши ҳамонро назар кунен, чӣ хел аст. Баъд аз ӯ бигем, ҳамон ҷавониша бибинен, баъд аз ӯ бигем, ҳамон миёнаша бибинен ки чӣ хел пик биромадагӣ, замон, экономика, иқтисод, баъд аз ӯ бибинен, хазониша бибинен. Яъне ҳамин чор фасл ва мову шумо хоҳем нахоҳем, охираш бисёр сардӣ мешавад ва бигем ки ҷазирбод мешавад, меравад. Барои ҳамон инсоне ки ҳамон фаҳмиш дорад, ҳамон фаслҳои лозимаи худа истифода мебарад, мисли деҳқон барин ҷамъ гирдша мекунад. Ва бигем, дар зимистон истироҳат мекунад, дигар кӯшиш намекунад, барои медонад, ки дар зимистонаш дигар ҳосил гирифта намешавад. Яъне ӯ инсон ҳамун вақти худша ки гузаронд, сиёсати худша, кори худша ки гузаронд, баъд аз ӯ бояд канор шава ва бигем, ки нав биёяд. Барои чӣ? Барои он ки уже ин инсон давом буда, ин инсонам ҳамун маҳоратҳои худша бикунад. Набоша, агар дар дасти як инсон ҳама вақт давлат хазонӣ кард. Худи СССРам дар дасти як гурӯҳ буд, хазон шид, ва имрӯзам худи Тоҷикистонам аз он ҷумла дар дасти як гурӯҳ аст, албатта ки хазониш расидааст. Хоб, яъне яке аз истодани давлатҳои, бигем, аврупоию амрикоӣ агар назар кунем, ҳамун президентҳо ё намедонам, сиёсатҳо, ҳукуматҳо иваз мешаванд, иваз мешаванд. Барои ҳамо доранд ино ҳамун сезони худша ки ҷамъ ки кард, канор мегара, дигариш меяд, боз уш, бигем, дальше корша мекунад. Агар ба деҳқониш нигоҳ кунем, агар мо ҳамин фаслҳоро биомӯзем, муҳимтарин чиз аст, ва асрҳоро биомӯзем, ва фаслҳои асрҳоро биомӯзем, ва сиёсатҳоро биомӯзем, фаслҳои сиёсатҳоро биомӯзем, ҳамуда нигоҳ карда агар мо кор кунем, мо оянда хазон намешем. Кӯшиш мекунем, ки агар гарчанд як нима нима ватан ягон чӣ шава, не ки бигем, ки максимально пешравӣ мекунем ва рушд мекунем. Имрӯз мутаассифона мо як фасли худа аз даст додем, ҳамон фасли ҷавониро аз даст додем. Дар ҷавонӣ ҳамун як инсонам бошӣ, агар мисол зал мерай, тамрин мекунӣ барои баданат ва ғайра, ва ғайра, ва ғайра, хос спортсмен мешавӣ ё намедонам, интихоб мекунӣ раҳеро, ки меравӣ вокал, артист, намедонам, овоз, артист мешавӣ. Яъне худи наму ҷавонида инсон як чида не, як чида қолаб бояд бигирад, яъне раҳи худша интихоб кунад, ки дар ҳамон синни соли, бигем, расоиш чӣ корҳо карда метавонад. Анамин интихоби нодурусти инсон, интихоби нодурусти инсон анаму ҷавонишда ҳосил дода наметавонад, яъне худша қапида наметавонад. Ва худи сиёсатам ҳамин хел аст. Ман дина шавам қати бародару тиктокда суҳбат карданда айнан ҳамин масъаларо гуфтам, ки мо ҷавониро аз даст додем, яъне ҷавонии сиёсата дар назар дорам. Нав формировать шидан мегира. Ҳамин дарахта мешинонӣ, ҳар тарафе ки агар ҳар хел қатъ кунӣ, агар ҳамун дарахт ҳамон хел ки ғавз кишид, қоқ мешава. Ҳамон хел мо биромадем, дар раҳ биромадем, воқеъ биромадем, аммо мо ҳамун як чизи лозимиро сохта натонистем. Чизи лозимӣ, яъне элита дар кор буд барои мо. Гуфтам, ку ӯ элитае ки бидан, вақти хичона гузарондан, ози очки мондагӣ, фақат дар таи дастшон китобу, намедонам, лексия мехонанд, ӯтари элита дар кор набуд. Мо да элитаи ҷавон дар кор буд сохта, элитаи ҷавон. Ва мо чӣ кор кардем? Иштибоҳҳои зиёд кардем дар сохтани худи элита, хеле зиёд иштибоҳ кардем. Садҳо масъалаҳо доштем, садҳо мушкилиҳо доштем. Ин масъалаҳоро ман қати бародарам суҳбат кардагӣ ҳастам. Бародаро, мо айни ҳол бояд уже, яъне гуфти ҳамун русо, ки нам надо сформироваться. Ҳозир мо данный момент, айни ҳол, як, бигем, ки омодашавида қарор дорем, як сохтор бояд бисозем, як сохторе дошта бошем, бисозем. Яке баъзе дӯсто шояд айни ҳол дарк карда бошанд. Ҳамин савола марам доданда, мисол, ина хай хит ҳамина мисол гирем, намеовардан, чӣ кор мекардӣ, гуфтагӣ гап буда. Ҳеҷ кор намекардам. Агар ки дар ҳолате ки инсонҳое ки ҳамин ташкилота ки ташкил карданд, барои ин одами зиёд ҳам дар кор набуд. Яъне минимум 20 нафар, максимум 40 нафар. Аз ин зиёд одам дар кор набуд. Анами аз 20 то 40 нафара якта элита месохтам. Як круг. Мефаҳмед? Як круги элитае ки месохтанд, ки тамом уҷа дигар доступ вуҷуд надорад. Мутаассифона, мо рафтем қатъи ҳама ош биза, биё, бача, пеш, э, ина биё, ака, биё, боло бигзар, оша биё, э, оша гӯсфанда бикш, биё, бача, биё. Мо мутаассифона ҳамин аҳвол омадем, задем. Агар мо аз нол, вақте ки ман гуфтам, ки бояд мо бисозем, мо количество неву качество кофтем, качество неву количество. Дар ҷои мо качество созем, мо количество сохтем. Мо фақат ҳамада коғаз биёр, аврупоӣ биё, аврупо, бача, биё, аврупо биё, аврупо биё, аврупо биё, аврупо, ҳамаро биё, аврупо. Имрӯз мисли ҳамон моҳиқапе, ки турша дар дуруни ов гум мекунад, барои кофтан меравад, худаш дар туруш меғалта, биромада наметавонад. Имрӯз мо дорем, ҳамин масъалада қарор гирифтем. Имрӯз ҳама ба рости худаш раис аст, ҳама раис, ҳама намедонам. Э, ту кай истифо метӣ? Ту пир шидӣ, ту дигар шидӣ, э, ту натонистӣ, э, ту ма дар ҷод меом, раис мешавам, ма ита мекунам, ма ута мекунам. Ма аз берун наблюдать мекунам, ҳамин масъалаҳоро наблюдать мекунам, чӣ гап шида истодааст, чӣ хел аст, яъне чӣ умед кунем, чӣ барнома бигирем ва чӣ тасмим бигирем, гуфтагӣ масъаларо қатъӣ мегӯянд, ку дар одат як гапи дигарам мо дорем. Акн ин таҳқир нест, ин акн ҳамон гапи одатӣ аст. Мегӯям, биз каму чаҳчаш кам. Яъне мо чанд қадаре ки дар инҷа дигар зиёд шидем, ҳам чаҳчаҳамонам зиёдӣ бад шид рафт. На ҳурмат, на эҳтиром, на рафтор, на кирдор, на гуфтор, ҳичи дигар бигем, ки намонд. Э, фалони найтарӣ гуфтааст, ина найтарӣ гуфтааст. Э, ту дар ҷои ма биём, қатид во бихӯрам, гап занам? Э, ма ку, ина биё ку, ма қатид гап занам ку. Э, ма тра бинам ку, ай пеш қатид гап мезанам ку. Имрӯз хиди агар спорт агар нигоҳ кунед, спорти ММА-ра нигоҳ кунед ё намедонам, дигар чизҳоро нигоҳ кунед, имрӯз блогерчиҳо биромада спортсменҳо да вызов партофтеста, намеоя, интерес то битем, мефаҳмед, намера, намеоя, интерес то битем. Барои ӯ инсонҳо, ӯ мафкураҳо қадри спортсмен вуҷуд надорад, хича хейт кунад. Имрӯзам ҳамин мода ҳамин чиз аст. Бояд худмона хейт кунем, худмон ҳурра кунем, худмон бигем, ки ина ма ҳизби нав кушодам, биё, раисшам, обуна шен. Мода якеш мебурад, биё, ма ҳизби дигар кушодам, биё, дар инҷо обуна шен. Ман чӣ дар ҳаракат будам ва чӣ дар берун будам ва то имрӯза, бигем, ман ҳизб гуфта эълон кардагӣ нестам дар ягон ҷо, ҳизби нав кушодам, биёен, гап занем. Не, канал канали ходими халқ аст. Бале, рӯзе шава, агар ҳамин нома халқ қабул кунад, халқ бига, як ҳизби ходими халқ ташкил шавад дар Тоҷикистон ва бигем, ташкил мешавад. Аммо як ном бигем, ки ҳамон барои халқ аст. Халқ бигӯяд, ки мо дар ҳизби Будана дар кор аст, бираванд, ҳизби Будана ташкил кунанд, номша Будана монанд. Халқ бига, намедонам, мо дар ҳастае ку дар Россия партия Яблоко, партия Дблока, партия Себлока, партия Винограда, партия намедонам. Агар ҳами хеле партиёи бигем, намедонам, анору шафтолуву олучаву ва ғайраҳо агар хоҳанд, кадам мегиранд. Не, бигӯянд, ки ҳамин ном агар як ҳизби сиёсӣ шавад дар Тоҷикистон, марҳамат, қабул кунад, ҳеҷ мушкиле надорад. Не бигӯям, ҳеҷ мушкиле надорад. Ман ира талқинам намекунам болои сари мардум. Барои ман медонам, ки яъне имрӯз мо бояд аввал ватана бояд озод кунем, баъд аз ӯ маслиҳат ва ғайраҳош мешавад. Баъд аз ӯ аммо намедонам, мебиранд, мегӯяд, ки мо обуна шем, мо шумо да пул метиҳем, мо обуна шем, мо шумо оянда пул метиҳем. Инсонҳое, ки дар сиёсат намедонанд, ки сиёсат чи, давлатдорӣ чист, идораи давлат чист ва ғайра чист, яъне давлат чанд сохтор дорад, аз кадом сохторҳо иборат аст, экономикаи давлат аз чӣ иборат аст ва чӣ хелу бигем тақсим мешавад, буҷаҳо дар куҷоҳо, аз куҷоҳо ҷамъ мешавад, чӣ хел тақсим мешавад, умуман дар бораи ягон маълумот надорад, ягон чиро намедонад. Вале хара ҷав медодам. Ман гулак будам, бача ёш будам ва хара ҷав медодам. Баъд бобӣ мегуфт, ки худораҳматӣ, бобом мегуфт, ки оғлам, мегуфт, ҳама як косача дошт, мегуфт: «Бір коса биоғлам». Баъд ман як коса медохтам, дуруни хасашта медидам, хеле гулак дохт, кам метофт, ба бояд тай дига мепартофтам. Баъд нигоҳ мекардам, ки хай, худораҳмат, бобом исус нигаҳ дора, бояд тай дига мепартофтам, ду се коса ҷавиш медодам. Ӯ хар, оказывается, норма доштааст, аз ӯ зиёд бихӯра, маст мешидааст. Мисли инсон арақ бихӯра, пиён мешавад, хар агар ҷава бисёртар додӣ, хар маст мешидааст. Ӯ паданлат бояд мегазидааст, одама шатақати мезадааст, ба қилиқҳои зиёд пайдо мекардааст ӯ хар. Ман гулак будам, ҷавон будам, намедонистам ин чизҳоро. Ба яду борам хеле ҷавои зиёд зиёд додум, додум, додум. Баъд нами як рӯз бигем, ки мебинем, гулакҳоро газидестай, сиркадестай, мирғоро газидестай, бигем, одаморо шатақати задестай, гов ай пешиш бигзара, шатақати мезана. Дидем, ки ҳамин хеле аст. Баъд худораҳматӣ бобом гуфт, ки оғлам, bu eshak a, bu mast bo'lsa, hech narsani tushunmaydi ку, мо одам ҳастем, ҳамин хел аст. Вале мана мефаҳмам, ки мо дар Тоҷикистон зиндагӣ қиин буд, шароит қиин буд, худи дар Россиям аз он ҷумла рӯзи дуроз кор, харобӣ, азоб. Омадем дар Аврупо, каме бигем, ки аз ин тараф доллари, евроро дидем дар кисамон. Нашавад, ки мо ҳам ранги хар вориди дигар бигазем, дига ай пешмон биромада гира ё шатақати бизанем, масти бад нашем. Дӯстои азизам, камтаракак ором шем. Ин коре, ки мо шумо дорем, карда истодем, барои моро душман будани Раҳмонов ба мо дар кор нест. Раҳмонов ба худо пул расход кардистай беҳуда, ҳечи накунам, мо хаб кунам, бишинам ҷа. Мо инамиҷа худомон худомон ҳамин корро кардан мегирем. Чизе, ки Раҳмонов дар уҷа мехоҳам, мо аюда батарша мекунем, дар ҳамиҷа худмон мекунем ин корро. Фаҳмиде? Яъне ҳамин фасле, ки мо доштему, ки мо созем, ҳамин фасла мо аз даст додем. Айнан барои ҳамунам ина имрӯз мо намо результатша дида истодем. Медонед, ина ҳамин ҳамун результате ҳаст, ки мо элитара насохтему. Барои моро одам дар кор буда. Ака, чӣ хеле созӣ? Ассалому алайкум, ака. Э, э, ту авлиёи, ака, бига. Агар мо дига мо найтари кунем ба бинаи халқ, мара ака гуфтист. Ва мо нафаҳмидем, ки акагӯиё вақт соати худша дорад. Мефаҳме, вақте ки ту дорӣ ё намедонам, тавоноӣ ва чизе ҳастӣ ё аз ту чизе умед мекунад, ӯ вақт ту ака ҳастӣ ба ҳама. Ва ӯ замонаш бучид, ту дигар ака нестӣ. Кабириам замони бисёр як устоди бузург буд дар Тоҷикистон. Вақте ки каме бигем, ки не, аҳвол омад зад, имрӯз намедонам, ҳама вызов шидодестай бечорада, ки истифо бте, ту натонистӣ, ту наметонӣ, ту бира, ту чӣ кор кардӣ, ман чӣ кор кардам, итари кардам. Не ки агар то ҳозир, агар ҳам дар Тоҷикистон мебуд, касе и гапа намегуфт. Барои чӣ? Барои ҳамин қасол касе дар Кабирӣ нагуфтааст, ки истифо бите. Гуфтаги гап набуд. Аммо вақти камтаракак, бигем, шароит хато шид, яъне як аҳвол дар сар шуд. Ин чизое аст, ки ин на танҳо аз бародар Кабирӣ, балки аз кулли ҳамин таърих ҳамин аҳвол аст. Ё ки бигем, ки дар пеши Кадафиву дар пеши дигару дигарош мардум мебиромаданд, мерақсиданд. Мефаҳмед, баъди шикаст хӯрданаш чӣ кор карданд? То болои мурдаву қаброшона биромадан, ридану миштанд. Худи ҳами дар пешаш мерақсидагиҳо. Қазоват кунед. Барои ҳамон он халқе, ки агар ки мана тура ки ака гуфт, ин маъноеро надорад, ки просто ай воздух бихеза, ман тура ака бига намешава. Бирава, як одам туалет тоза кардистай, ӯро ака бига, дар пеши пои ӯ гӯспанд бикиша, намекиша. Хел аст. Барои чӣ? Барои бечора камбағал аст. Барои ӯ чӣ коре барои халқ ё барои ояндаи ин халқ накарда истодааст? Ӯ барои шиками худаш карда истодааст. Аммо мо ки вақте кӯшиш кардем, дар ин раҳ биромадем, анам хел бародаро, мисол, гӯспанд киштанд ва ғайра карданд дар пеши пои мо, гуфтанд, ки оянда мо чизе интизор ҳастем, акад гуфтанд. Яъне ҳамаи ҳамин чизҳоро бояд, бигӯем, фаслоша бояд мо аз даст надиҳем. Имрӯзам ҳамо охирҳои сол аст, мега ку, охирҳои фасли элита формировать кардан аст аз ҷавонон, бигем, аз 20 нафар то 40 нафар, яъне элита халос сохтан аст элитара. Ва баъд аз ӯ, бигем, ки шояд чизе шавад. Вагарна, бигем, мисли ҳамун гуфтам ку, бобом гуфта буд, ки харда ҷава бисёр натия, мегазавад. Баъд мирғоро мегазид, бузу гӯсфандоро мегазид, барачаҳоро газида мекишид, маст шида буд. Яъне агар ки мо ҳам хеле маст шем, ин чор тангаи Аврупоам низ, ки мо омадем дар иҷи айни ҳол, инам абадӣ нест, инам фасли худша дорад, ин ҳам фасли худша дорад. Мефаҳмед, агар мо ҳамин фасли худша истифода бурда натонистем, оянда боз, бигем, этапи дигара мо мегзарем. Вақте ман омадам Аврупо, аввалин чизе ки, аз тамоми дӯстон бипурсем, мегуфтам, ки дӯстои азиз, аввалин чизе ки ҳар як инсоне, ки ҷавоное ки лаёқат доранд, ҳар як соҳада бояд мо сарҷам кунем, ӯро дар бизнес. Мо Эмомалиро як тараф мон беста, бефоида аст. 100 сол диктатораш бугӯ, 100 сол доду вой бугӯ, иҷа фақат қудрат қатъи кор мекунӣ. Қудрат, пуллову қудратилло дорӣ, пулло мекунӣ, қудратилло қатъи кора буд мекунӣ, надорӣ, намешава корот буд. Мешинем почаи кандагӣ, нимта хлеб мехӯрӣ, намиҷа диктатор, диктатор. И тараф мегард, турсук надорӣ дар кунут бупӯшӣ. Чӣ ҳал мекунед? Фардо инқилоб шава, раҳпулӣ надорӣ, бихези бирай. Бо магарам қарз буковӣ омада, қарз тен, ман ба Тоҷикистон абрам, масъаларо бибинам. Ман гуфтам, ки ҷавоно, ҳар як ҷавон бояд ҷамъ шаванд, сиёсат я тараф монем, пока Аврупо дастем, як гурӯҳи элитаро ташкил кунем, масъаларо дидан бигирем, сиёсиро, дигарора якта ба якта бояд, ки чӣ ҳунар дора, ҳамон ҳунарда. Як инсон, намедонам, усто ҳаст, ду-се кас ҷамъш кунем, як устохона бикушоем, тиҷорати соз кардани мошин. Ура набурорен дар интернет, интернет набурояд, дар ҷои Димомалӣ диктатор нага, ҳичи нами, як калимаи чира иваз намекунад. Халос, тамом. Унаму тарафдори ту аст, қатъи ту аст, аъзои ту аст. Қандо табза, давай кора биза. Хоб, як кас, намедонам, як кори дигар метавона, як кас як кори дигар метавона. Ҳар куҷоида ҳаст, бояд як кор бисозем ва мардум аввал мо калон кор қатъи таъмин кунем. Калон бояд тамоми ҷода такси аст, давай компанияша ҳуй мекунем, даромадо дорем, меорем, мегирем 500-та, 600-та, 1000-та мошина мегирем, компанияро калон мекунем, сар метаҳем, 1000 ҷавони дига тарафдору дар уҷа кор мекунад. Ҳам ба ту фоида меорад, ҳам ӯ медонад, ки оянда агар ки ту ватана гирифтӣ, значит, зиндагӣ хуб мешавад. Фаҳмидӣ? Расширяться кунем. Ҳамун элита бояд контрол кунад аввал внутри. Гуфти Бек Сабур, внутри бояд ҳал кунӣ масъаларо. Баъдан остоста, вақте халқ мебинад, ки назар ба давлат ту дар берунам бошӣ, чӣ кор карда истодӣ, баъд халқ муқоиса мекунад. Любой одаме меяд дар компанияи ту, дар ширкати, дар чи ту дар хориҷ аз кишвар меяд, кор мекунад ва зиндагиш 100% аст, мегарда, мегӯяд, ки ино биёянд дар Тоҷикистон, инами чизоро дар хориҷ не, дар Тоҷикистон ҳам метавонам бикунам. Аммо оне ки пулора бигирӣ, гуфти, ҳам гапо дар кисаакат монӣ, барои хита ба ҷош кунӣ, бишинӣ, ҷавонои бечора Тоҷикистон биёяд, дигар кас дар иҷа азоб бикашанд. Мо як адвокатура ҳуй карда натонистем дар Аврупо барои ҳимояи муҳоҷиро, бигем, ки ҳамон виза қатъӣ меоянд, барои ҳамонро раҳнамоӣ кардан, совет додан, тавсия додан. Бигем, узбекҳо дора ин чиза, қирғизо низ дорад дар иҷа, лекин мо аз ҳама пеш омадагӣ ҳолиам накардем як адвокатурае, ки мо ҷавононро тавсия битем, документошона кунем, виза қатъӣ меомадагиёра корошона буд кунем, ҳуҷҷатошона туғрӣ кунем. Не, ин чиза натонистем карда. Нест. Кани адвокатҳои мо? Савол: кани? Мо фасл аз даст додем, мутаассифона, барое ки ҷамъ нашидему. Мо хиёл кардем, ҳар инсоне ки мо аз граница меорем, ӯ дар Аврупо меояд, тарафдори мо ва бигем, ки ҳамон ҳар чизе ки ман гуфтам, ҳамон мешава, ӯро гӯш мекунад, гуфтагӣ хаёлот қатъи кор кардан. Мефаҳмед? Аммо як замоне ман дар хари бобом се косаи ҷав додам, хар маст шид, баъд барачора газида кишт, ҷав зиёд додам. Айби ман буд дар оҷа. Агар бобом гуфта буд, ки бачам, як косаш те, ҳамн коса қати як тапте зиёд нате. Бо ҳамура мегӯ, болоша ҳавор ки, хеле баланд нашава, ҳавор ки, ира нормаи хар ҳами қас. Аз норма нагзарон, ки бачам, баъд безеб мешавам. Аммо ман ҷавон дигар. Ёшӣ мекардам, намефаҳмидам, 2 коса, 3 коса ҷавш медодам. Эй, қурбони чашмотон. Гап зиёд аст, баъзе чизҳоро ки дар инҷа намешава бигем. Ҳамаеро гуфта намешава, короче. Дигар саломат бошед, дӯстои азизам, қурбони чашмотон. Як гап занам гуфтам камтарак. Барои ҳамон ҳамин фаслҳоро аз даст натем. Яъне ки худи мо Россия омадемам, айнан ҳамин хел будем. Як замоне омадем, ки як кӯдак бар ин ҳама эркамон мекард, кампиро хлебмон медод, бутерброд медод, хонашда ҷо медод, ана бигем либос медод, хонаҳо бепул медоданд, живӣ гуфта, як гӯдак эрка кардагӣ барем. Баъд калонтар шидем, подростки шидем, кам-кам ҷанг кардан сар шид. Баъд уже пики кор буди, авҷ гирифта будем, мерафтем Россиядам, як сол меистодем, мезадем, меомадем, хонасозиву мошингириву ва ғайраву ва ғайра. Эшони Ҳоҷи Мирзоро оварда пулш медодем, платить мекардем, биё дар инҷа як бор намоз бихон, баракати мо гуфта. Хулас бигем, ҳамаи корро кардем. Имрӯз хазонии Россия омад, дидӣ, не? Яъне шиканҷа кардан, задан, кала бардошта натонистан, азобу хитобу ҳамаи гуноҳ дар кала. Яъне хазон, яъне уже тамом. Мо имрӯз пага дар кор намешем дар. Фаҳмидед? Ҳар як чиз ҳамин хел бигем ки саршавӣ, ҷавонӣ ва бигем қувва хазонӣ дорад. Ҳамин чизоро бояд мо шумо бидонем. Значит, мо омадем Аврупо, аввал омадем, ҳозир эркамон карда истодааст, бигем социалмон мета, хонамон мета, мактабмон дода истода, дигар чиз ин маъноеро надорад, ки ё мо қарздор ҳастанд дода истода. Не. Ино ҳозир просто моро қадар намедонад. Ана ки нав фаҳмида истодааст, ки мо бисёр ахмақем, баъд вале ҷазир мекунем иҷарам. Ана ки ҳозир сахт гирифта истодааст. Ҳозир дигар метро петро дам мебинӣ, полиция меяд, документ мепурсад. Яъне ягон бор дар ин чизо дар Аврупо вуҷуд надошт. Яъне депортатсиям хеле 150-та, 200-та, 200-та депортатсия кардистанд. Яъне ин уже бигем ки сар шида истода. Мо фурсате ки аз даст додем, ӯ тарафаш бигем ки ҳамин мешавад. Ҳар ҷое ки шумо рафтен, ӯ ҷа ҳамо аввал дора, миёна дора ва охир дора. Ва ҳама вақт инамира бигем ки расчётиш қатъи кор кунем. Ҳамун аввали, миёна, охир дар баъзе ҷо зуд аввалашам буд мешавад, зуд миёнашам, зуд охирда мерасӣ. Ва баъзе ҷода тӯлонитар мекашад. Ин фарқ аз ҳамон аз худат дорад. Яъне ту кадом барнома қатъи мемонӣ. Аврупода мо айнан ҳам хел шидем. Ҳами зуд ҳамаш гузашт, уже почти хазонии Аврупода омадистем. Яъне 5 сол баъд чӣ мешавад? Ё 4 сол баъд, ё 3 сол баъд номаълум аст. Ин рафторе ки ҳозир рафта истодааст, ин вазъияте ки рафта истодааст, як дар ОБС якташ қатим шиносайха, бачаҳо медонанд, як охранаш, якташам бигем контроль мекардагӣ, шиносай қатим аз ами поляк каса меҷам, доим мо ҳамо конференсия барам, қатиам кам-кам чақ-чақ мекунам. Баъд пурсидам ами конференсияда, гуфтам ки ҳамун чӣ ба рӯз то рӯз ОБС, гуфтам, тари аввал телефон гирифта дуромадан, камера кардан, сурат, дигар чиз, ё намедонам, аввалин бейджикҳоро ман нишон будам, бейджикҳое ки ОБС медод, фамилия, ном буд, тамом. Дигар ҳеҷ чӣ вуҷуд надошт. Яъне ту иштироккунандаи конференсия ҳастӣ. Конференсияда иштирок карданам осонтар буд, бигем. Ҳозир ҳам строгий шидагӣ аст, ки барои регистрация кардан, бовар кун, тамоми мағзи ҷота мепурсад: ту ки, чӣ, ту чӣ мехоҳӣ, чӣ ба меояй, ҷои чӣ, ту бисёр масъалаш вазмин шудааст. Аз он ҷумла ман ходими халқа регистрация кунам гуфтам, бо ходими халқ натонистам карда, бисёр вазмин шид. Барои ҳамин пурсидам, ки чӣ ба и хел шид. Гуфт, ки ҳамаш айби шумо. Гуфтам, чӣ кор кардем мо? Ӯ гуфт, ман намедонам, дар як конференсия, гуфт, 500-та 500-та регистрация кардестем, куҷош дистан ино? Ино ҳам девона нестанд, ино ҳам дида истоданд, ки мо чӣ кор карда истодем бо ном элита, бо ном ҳукумати Раҳмонов. Мо мегӯем, хатокор аст, иштибоҳкор аст, ҷинояткор аст, аммо мо дар иҷо омада ҷиноят карда истодем да, баъзан хатоё дорем. Мефаҳмед, намера? Медонед, яъне бисёр иштибоҳи бузурге, ки мо дорем, я барбара регистрацияш кардем да аз номи. Имрӯз хеле дар пеши ҳамин, бигем, организатсияам уже обрӯи, бигем, ҳамчун як организатсия, ҳамчун як сиёсат, ҳамчун як, бигем, ки политический группа уже мо надорем да. Мо бовар намекунанд да, мегӯян, ё мошенникан, ё кор кестанд. Мегӯям, ама регистрация кардистан, кор кардистан. Мефаҳмед? Анакол и ОВС дар регистрация кардан чӣ тарз мегзара, намедонам, барое ки хеле норозӣ ҳам будан аз ин корҳои кардаҳои мо, аз ин чизҳо. Қурбони чашмотон, мегӯм, ку гапҳо хеле зиёд аст, аммо ман рости як рӯз бояд бародар ана Дилшод Шарипов қатӣ ва Муҳиддин Кабирӣ қатӣ бояд бирам Олмон ва ҳарди ҳамино қатӣ алоҳида, ҳар семон бояд просто бишинем ва бигӯем, ки як бор чахчах кунем. Хеле ошибкаҳо, хатоиҳо ҳаст дар ин масъала. Бишинем, як бор чахчах кунем ва конкретно бигӯем, дар ин масъала бояд муҳр бизанем. Агар ҳамин чизҳо идома додан бигиранд, ҳамин корошон агарам хел, бигем, рафтан бигирам, ман хидма сиёсатмадор гуфта шарманда карданӣ нестам ва ошкор эълон мекунам, ки ман сиёсатмадор нестам. Ман дар сиёсат аз ҳамин рӯз иборатан чақа нестам. Дигар хитон медонед, дави асптон медонам, сиёсаттон медонам, барои он ки ман хидма шарманда дар ҳеҷ ҷо карданӣ нестам. Ман ҳама вақт ҷои хидма, қимати хидма ва ҳамаи чизи хидма медонам. Ман на барои пул хидма мефурӯшам, шарманда мекунам, на барои дигар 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 чизҳо. Барои ма обрӯм хидма, мардак будан ма достаточно ҳурмат мекунам. Барои маро обрӯм қиматтар аз ҳама чиз аст. Намехел, дӯстои азизу, ин фаслҳое, ки шумо доред дар ҳаёт, агар худтон мушоҳида карда бошед ва ҳатман кӯшиш кунед, ки ҳамин фаслҳотонро аз даст надиҳед. Ҳар ҷое ки мерен, ҳаёти шумо аз чор фасл иборат аст. Шумо Россия омадем ку, ин Россияам аз чор фасл иборат буд. Аврупо омадем ку, худи Аврупо низ аз чор фасл иборат аст. Яъне зиндагиш, омадани шумо, худтона сохтани шумо. Шумо худтона туғрӣ месозед ё ин ки мисли Россия ворӣ ба умеди чор танга якдигарро кидать кардан, дуздӣ кардан, намедонам, ҳақорат кардан, фан кардан, фиреб кардан, худфурӯшӣ кардан, намедонам, документ мекунам гуфта, пулоша гирифта дуздидан ва ғайра корҳо кардан, ё ки е кора худтона шарманда мекунед дар кӯтоҳтарин ҳолат, ё набоша эҳтиром ва эътибори худтона меқапед. Ва бояд мо як чизи ҳуқуқӣ, адвокатура берун аз сиёсат, дар сиёсат не, берун аз сиёсат барои тоҷикистониҳо бояд бисозем. Мо дорем дар инҷа адвокатҳои ҳуқуқшинос дорем. Мисол мегирем, бисёр аст. Ҷамшед Ёров аст дар инҷа, ҷавони ҳуқуқшинос аст, забони поландиро медонад, ҳуҷҷатҳои поландиро метавонад таҳқиқ карда. Муаззама Қодирова ҳаст, мисол, дигар дигар ҷойҳо одамое, ки мо дорем, ҳуқуқшинос ҳастанд, аз он ҷумла Алим Шерзамон. Ва мо бояд дар инҷа як тамхел адвокатура кушоем барои хусусан ҳуҷҷатҳои муҳоҷироро ёрдам кардан, набигем, ҳал кардан. Яъне инсонҳо иштибоҳ карда, хато пур мекунанд чизошона. Документошон намегзара, отказ мешавад ва ҷавоно бечораҳо мераванд. Имрӯз даҳҳои хеле украинию беларусҳо кушодагӣ ҳастанд, мераванд, даво метаҳанд. Ӯ то куҷо ба ҳуҷҷати ино аҳамият метаҳад, то куҷо аҳамият наметаҳад? Ин бисёр иштибоҳи бузург аст. Барои ҳамон имрӯз бояд мо барои муҳоҷирои тоҷики худмон дар хиди Аврупо аввалин қадаме, ки мо монем, бояд якта адвокатура, ҳуқуқ барои документ ва ғайра, аз он ҷумла якта дута поляки дигар, ки адвокат аст, ҳуқуқдон аст, ҳуҷҷатҳоро мекунад, ӯорам куш карда қатъи ино ва бигӯем, ки бояд аввал мо ира ташкил кунем. Ҳеҷ набуданда чор панҷ нафар ташкил кунем, як ҷоро аренда бигирем, адрес муайян, официально регистрация кунем ва ӯо хотири хизмати мардум бояд бигӯем, ки мардума документошонро туғри карда чӣ карданда. Аз он ҷумла рафта додестан ҳамун украинсодам ё ки дигар миллатҳое, ки ҳамун ҳамин хеле адвокатура ҳуй кардагӣ ҳастанд, рафта дода истодан пула. Мисол, ҳамода 4000, 5000 злоти, мисол, 1000 доллар, 2000 доллар, 1500 доллар ҳамода дода истодан, ки барои ӯ и документошонро туғри куна буда. Бояд ин кора кунем мо. Аввал ҳамватанҳои худмонро дастгирӣ кардан ва бигем, намедонам, як чизи дигар бояд дошта бошем. Дигар зинда бошен, ҳамватанҳом. Агар қабул дошта бошем, қабул аст. Ин як пешниҳод буд. Ман касеро ба ягон чизи дигар маҷбур намекунам. Фақат ман мехоҳам қадам ба қадам ҳамон иштибоҳе, ки кардем як 4-5 сол пеш, дар ҳамин Аврупо сар кардем омадана ва кардем ҳамон иштибоҳра ва ҳамон иштибоҳро такрор накунем да давом, яъне ислоҳ кунем қадам ба қадам. Дар ҳолат мо метавонем чизе ба чизе рафта расем. Набошава, агар на мегардем, намедонам, дигар ҳамин ҳар ка ба хича раис мешава, ҳар ка ба хича ҳизб ӯй мекуна. Дар ҳизби мо бунашем, мо Тоҷикистон омадам, ба шуморо, намедонам, пул метавам, мекунам ва дигар мекунам, шумо маро тарафдорӣ кунед, шумо маро овоз битен. Бовар ки, дигар ҳамин калам лидер шидааст, курам лидер шидааст, ҳама дигар лидер шидааст. Лидериам ранги картошка дар бозор шидаги аст. Кадом мефорам, лидер аз ранги картошка ворӣ по сезонный лидер шидаги аст. Ҳамин чизҳоро аз байн бурдан ва бигем, муҳиме аст, ки ҳамун лидере, ки мо интихоб мекунем ё интихоб дорем, ки бикунем, ҳамин лидер аст, ҳамин метавонад, ки давайте, пеш бидро, братан, мо дальше аз қафоди корро ҳал мекунем. Ҳамун лидерам бояд аз ҳамун иштибоҳҳои кардагии худаш, ки вақти сохтанда натонист, баъзан ба нафс дода мешидаги инсонҳо, пула дидан чашм ранги Томи Ҷери бозӣ мекардаги инсонҳо, ҳамун иштибоҳро ислоҳ кунанд ва қадам ба қадам. Ин ҳамаш вақти соат дорад. Аврупоам, Россияам, дигар дигарам ва аз он ҷумла умри маната. Падруд, то ба дурудҳои дигар. Ҷава харда бисёр натен, ки маст мешавам, мегаза.